салом дӯстони азиз, хушомадед ба гурӯҳи мо. Тамошобинони азиз, имрӯз як кори махфии барномаи иморо барои шумо мефаҳмонам. боварӣ дорам ҳар яки шумо ҳар рӯз аз барномаи имо истифода мебаред. бо он гуфтугӯ мекунед, расмҳо равон мекунед ё барои шумо менависанд, расм равон мекунанд. хулоса бо аҳли оила, бо дӯстон дар ҳар куҷое бошанд, ҳамроҳи онҳо суҳбат мекунед. ва оё медонистед ки аз барномаи имо дида мешавад ки киҳо ҳар рӯз расмҳои шуморо тамошо мекунанд? боварӣ надоред? имрӯз барои шумо мефаҳмонам ки кӣ ҳар рӯз расми шуморо дар имо медарояд ва онро тамошо мекунад. барои ин корро фаҳмидан хоҳишмандам то охири омӯзиш ҳамроҳи ман бошед. дӯстони азиз, оё шумо ҳам мехоҳед ки донед ки киҳо ҳар рӯз расми шуморо тамошо мекунанд? барои ин кор ба имои худатон ворид мешавед. баъд аз он аз тарафи чап аз боло дар рӯи расматон як бор пахш мекунед. баъд аз он дар рӯи расматон, дар рӯи ном, ҷое ки номатон навистааст, дар он ҷо як бор пахш мекунед. баъд аз он дӯстони азиз, дар ин ҷо аз тарафи рост боло аломати зангӯла аст. чӣ хеле дида истодаед? дар рӯи он зангӯла як бор пахш мекунем. дидед дӯстони азиз? ин се нафаре ки дар боло айни ҳол дида истодаед, имрӯз ба имои ман ворид шуданд ва расми маро тамошо карданд. ин шахсоне ки дар поён мебинед, инҳо рӯзҳои гузашта дидаанд. шумо ҳам метавонед ҳар рӯз ин корро кунед ва бубинед ки киҳо ба имои шумо ворид мешаванд ва расматонро тамошо мекунанд. боварӣ дорам ин омӯзиш каме ҳам бошад барои шумо даркорӣ ва фаҳмо буд. дӯстони азиз, агар хоҳед аз омӯзишҳои дигари мо бохабар бошед, дар барномаи WhatsApp, имо, Telegram, Instagram дар дохили канал гузоштаем. хоҳишмандам дуроед онро тамошо кунед ва ба дӯстонатон равон кунед. то омӯзишҳои оянда, худо нигаҳбон.